салом дӯстони азиз, нафарое ки мошиноҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки хонаҳои фурӯши худ аст, барои реклама чизе ки доред, марҳамат дар ватсаи ман муроҷиат кунед 911 39 43 44. суҳбатҳоҷа қатъи маълумотҳои пурра аст, роҳе ки реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Жуно марҳамат, тамошо кунед бозатаи дигар Toyota Camry 2 соли 2011 мошин Америка, комплектатсияи мотор 2.5 рестайлинг. 4 моҳи дигар тонировка ҳуҷҷат доштааст. Нархи беҳтарин срочни фурӯхта мешавад, успет кунед. 94000 сом бардарҷоно, боз хушрӯ муомила дорад, арзон карда мешавад бардарҷоно. Сети металлик ана рестайлинг дискачои элин хел мешавад бардаро. Балонош нав, кузуфош тоза. Тонировкаҳои 100% даст бардарои нархи бошон нигоҳ кунед. ҳаст хайр доро бардарҷонои ман. камтарак тир хӯрдаги даст инҷаш, камтарак пачақшдаги санча пардаги аст бафикра. Дигар бардаро ягон ҷош ягон чӣ кор надорад худи. инҷаш камтарак пачақ аст, бекраска бардарҷоно ина рост кардан мумкин аст 100%. салома мебинем. марҳамат, кондитсионераш кор мекарда бошад, бояд кор кунад кондитсионераш. ина ҳолати салон, салонашам беҳтарин ҳолатда. боз чӣ дорад бардаро? сидени лифт, винко 2011 моҳи 01 аст бардаро. Дидед? тоза 2011 аст. Кожный руль, кожный руль намешад, кожа кашидаган аз болош, мультируль. Ана монитор хай надорад. Пробегаш бардарҷонои ман медонед 329000 мил гаштагидаст. Родной пробеги худаш аст. Винкода занет бинед бардаро. ҳолати салончош. чӣ хел аст бардаро? срочни 94000 сом 2011 эли. марҳамат. ҳаст хел доро. срочни фурӯхта мешавад. арзандашони фикртон ҳатман насед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодор байтаҷе бошед. Аз канали мо мошинаҳои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. ташаккури зиёд. успет кунед. барои ман 52000 сомон срочна без савдо охирин нарх Hyundai Elantra. мошини бардарҷонои ман Европа аст. мотораги 6 Америка не, Дубай нест бардарҷонои ман. Европашам Elantra мешавад. Кореяш Аванте мешавад бардаро. мошинча кор дорад неки бампероша нигоҳ кунед, кузуфош кати кам фарқ дорад. мошини бардарҷонои ман гази Евро 4 ҳам дорад, ҳуҷҷатош 2-3 моҳи дигар ҳуҷҷат ҳам доштааст бардаро. кам расход дорад, тамом бардарои ман марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. ана кузуфоша нигоҳ кунед, набод хушро аҳамияти диска балон нав, ин дараш ки бардаро маиб шудагидаст, ин дараш кор дорад. солаш бардарои ман 2010 даст. гуфтам чӣ ба ин яди хромош фарқ мекунад 2010 2010 гуфтам ин 2010 инҷош фарқ мекунад, баъд кореёш топошон фарқ мекунад. Elantra дед хуб мошине ки Дубай не 100% Дубай не бардарои ман Европа. оз нигоҳ кунед навбати саломашам. мошинча нахаду бад нест бардаро, мефаҳмед барои чӣ нархаш арзонаш. коробка нигоҳ кунед бардарои ман механика. барои механика дагиш бардаро нархи неха арзон монда истода. винкоди Корея, винкоди Европа нахел мешад. хуб гази Евро 4 дорад, пробегаш бошад агар чанд буд пробегаш 434,000 километр пробег дошта. кондитсионер коркарда истодааст бардаро, агрессидери дорад бардаро, ана монитори Android дорад. ина мехоҳ ҳолатам дорад бардаро. марҳамат, срочна 52000 сом без савдо. неки агар бардарои ма кам агар расход кунед, краска чоша кунед бардаро хушрак мешавад. мошинчаи бад нест. барои ҳайкала гаштан ҳам хуб аст, барои фурӯхтан ҳам бардаро варианти хуб. чӣ хел аст бардарҷоно? марҳамат, фикртон ҳатман насед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодор байтаҷе бошед. аз канали мо мошинаҳои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. на бай асте 52000 сомон. яъне бинем бардаро лайк арзанда аст ва лайк ба ё не. лайку дастгирӣ фаромӯш накунед. бардарҷоно нигоҳ кунед. Hyundai Avante HD бардарҷонои ман чӣ хеле ки десад бамперош фарош ҳамаш бардаро бамперои гибридӣ, не ки дискаш не. дискаш аз Hyundai нав бардаро, гибридҳо дискаш дигар мешад, ин гибрид не, бамперо фарошу ҳамаша бардарои додара худаш задаги даст бардаро, ранги гибрид шавад куса, не ки мошинча гибрид не, мотори 1.6 простой. мотори Dons аст бардаро, солаш 2009. 7 моҳ тонировка, 7 моҳ ҳуҷҷат дорад, нархаш бошад 75000 сомон. фаристодан муомила доштааст. арзон карда мешавад бардаро, срочни фурӯхта мешавад. не ки гибридча шудаги аст, хушрак шудаги аст бардаро. ана гибридҳошон бардарҷонои ман солошон хато накунам навтар мешад, 2010 2011 ҳам дорад аз гибридҳошон. баъд бардаро гибридҳошон бо тамом дигар хел мешад, дискошон ҳам дигар хел мешад бардаро, салонош ҳам дигар хел мешад гибридҳошон. ин 50% тонировка дорад, мошин моҳикона дорад, камтарак чиркинтар аст. ақибошон нигоҳ кунед, бампери ахирашам бампери гибрид аст. комплектатсия S средний комплектатсия мешад бардаро, 50% тонировка дорад бардаро, ҳолати салон, кожни салон, як химчиска моҳикачаи хушрӯ бекунед, полировка мекунед, баъд мошина бардаро бо мошин хушрӯ мешавад. минақа кор дорад тамом. барои ки сети сиё ҳама хел аст, кондитсионер кор мекунад, монитори Android, пробег 281000 километр, 2009 датчик об надорад, 2009 бардаро аз гаш мефарад.
люк доштаст бо ин потолокош бинед мачалкаги не потолокош оти салончош бад нест бардарон гуфте худам ки як талировка химчиска медед тамом 75000 сом муомилаи хушрӯ дорад арзон карда мешавад марҳамат чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай таҷа бошед бардарҷоно дӯстдорони мерседес бенз ана ин мошинча барои шумо нигоҳ кунед бардаро нархаша охир ба гап мезанам барои ки нархша необичный нарх гуфта истодам ана ин мошина кабан гуфтам не кабан нест бардаро ин S-класс нест бардаро ин бояд серияи дига аст бардаро номачи буд зақибша нишон медиҳам хулас аз ин мошин ба фикрам як дона гуфта истодан соҳиби мошин ба фикрам мумкин бошад агар сетай панҷтай чортай хуб бардарое ки любители мерседес ҳастиду мефаҳмед бардаро хушрӯ бо ягон маълумотои иловагӣ бардарои ман дар комментарӣ нависед буҷоб аст нарха чанд пул барзанда аст мотор бардаро 8 цилиндра мотори 5.0 аст ин купе аст бардаро кузофи купе неки бардаро ҳолаташ хушроак аст мошинча састяниш беҳад тозак аст бардарҷонои ман ана чӣ гап занем дигар номерош 140 будаст дворникчои фараша бинед бардаро эксклюзивни мошина аст бардаро ин мошино бардарои ман рӯз аз рӯз қимат мешаванд арзон нерости дискачошам нигоҳ кунед краскошам тоза аст мошин чиста германский наворотош бисёр хушро ахибоша бинед бардаро ина серияш чи аст 500 SEC нарха бардарои ман мегӯянд ки 180000 сом нарх кардагӣ буданд мо сохтагӣ набудем 185000 сом монед бо мо худом маслиҳат мекунем фестодан барои ҳамин бардарои ман фикратон насед кен чӣ хел аст ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам ин мошина арзон аст ё қимат аст чӣ хеле ки худашон гуфтам ҳамун гапа гуфта истодам ҳамун нарха гуфта истодам бардаро кожоша бинед чӣ хел аст бардарҷонои ман ина сиденияш лифт памят дорад ана ин хел мекунӣ ба фикрам пеш мебиёд ана ақибоша бинед бардаро багрифт дорад чӣ дорад чороойнаш электро будаст шторкои ақибаш ҳам аст кожош намоне ки сасяниш хушроак аст хуб рулош мебелни ана коробка автомат климат контрол бардаро салон нигоҳ кунед чӣ хел аст мегиред тоқ ахлатон мешад якта шумо бошад якта майкл ҷексон бар ҳайкала мегардена дворникчош дутага пластика мерседесо яктага ко аксарияташ ана ин чӣ наморда истодааст чикор кунам вайрон кунам чӣ на яъне дид муд ана ин калиташ ин хел заводид мекунем бардаро заводид мешад кани мотораш бардаро 5.0 ҷонат занад дидед бардаро дасти рост кунӣ заводид кардан дар кор аст 100% заводид мешад ошибкам надорад бардаро климат контрол коробка автомат нехе мекунем мекушем бардаро биёед аз наздик тамошо кунед боз муомилаи хушрӯ дорад намегӯянд ки хай ҳамиқа нарх бо риск немонем гуфта истодам лекин муомила дорад арзон мешад ин ҷошо нигоҳ кунед чӣ будаст мерседес аст або аст любитело бардаро ина бай аст чӣ хел аст бардаро марҳамат фикратон насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай таҷа бошед нарха гуфтем 185000 сом гуфта истодам муомила дорад арзон карда мешавад на бай аст бародарҷонои ман бай шумо тамошо кунед камрихаро ҳастед ҳаминҷа ана ин камрича барои шумо қаду қоматаша нигоҳ кунед бардаро обвесчоша нигоҳ кунед бародарҷонои ман срочни фурӯхта мешавад нархи беҳтарин кати 155000 сом нарх фаристодам бардаро барои шумо срочни охирин нарх наки бесавдо 149000 сом бардаро ман ягон камбуи надорад гибридҳои 100% солаш 2012 мошин японка камри 4.5 гибрид нигоҳ кунед бардарои ман ҳолаташ чӣ хушроак аст радной краска ягон ҷош краска шудагӣ нест гибридҳош гарантияш кардӣ 4 диска балон напана бардарҷонои ман кондитсионер ях хуб кожни салон баъд комплектатсияш фул аст бардаро беҳад комплектатсияи хуб дорад стопчои ахиваша бинед чӣ хушроак аст бардарҷонои ман дидед бардаро чӣ хушроак аст марҳамат кунед бовар кунед аз камри 5 бардарои ман хушрӯгӣ мекунад як хел камри 5 хулас бардарои ман нархи 149000 сомон срочни гуфта истодем ана ягон камбуди надорад мотор коробка хадо ҳамаш гарантия қатъи устото мебиёд проверка мекунед салона нигоҳ кунед хушрӯгиша кожоша бинед бардаро радной бардарои кожои заводскои худаш аст кожоша алишкаи кожоша кашидагӣ нестан без ключевой доступ сидени лифт ҳарду тараф оригинал ҳардуш бардаро сидениҳои худаш аст алиш кардагӣ нестан сидениҳош мебелни рул мультирул абагрев сидени пробег 100000 километр ҳолати салонош беҳтарин аст кондитсионер яхтем старстоп монитор задни камера бардаро ҳама чиз дорад марҳамат кунед срочни успед кунед бай аст неки чӣ хел аст бардарҷоно лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед ташаккури зиёд бо эҳтиром автодубай тж аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинаи беҳтарин мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ки ҳатман пайдо мекунед нигоҳ кунед охи чӣ хел хушроак аст бардарҷоно номерои хушрӯ дорад номерош ҳам агар хоҳед падарка ташаккури зиёд ба ҳаматон як даст каштаги вагон як даст гумрук аст бардарҷонои ман декларатсияи гумрук техпаспорташ бардарҷонои ман марҳамат тамошо кунед мувофиқи талаб Lexus RX 450 гибрид шумо худатон медонед аз кадом канал мошинаи хушрӯ арзон дастрас мошинаи тоза ва
обзори честно тамошо кунед бардарҷоно. мо беҳуда таъриф намекунем, чӣ камбудӣ дорад, чӣ беҳбудӣ дорад бардарҷонои ман, ҳаракат мекунем ба шумо расонем. ана соли мошин 2015 даст. ҳозир барои дараша мебинам, то шиша гап мезанам ки барои дараш чанд аст. ҳолаташ бисёр хушрӯ, тонировкаш бардарҷонои ман солона, ҳуҷҷатош 1-2 моҳи дигар мондагӣ аст. RX 450 мотори 3.5 мешавад. Гибридош 100% кор мекунад бардарҷоно. нарха 245,000 сом фтесодагӣ бидан, ҳолаташ бисёр хушрӯ аст. барои ин бардарҷоно нарха савдо кардем, арзон кардем 235 негуфтам 237,000 ба розӣ кардем. боз муомилат дорад. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед, гиред. пешош F Sport аст бардаро, дискош дискои F Sport, балонаш дар ҳолати хуб, мошина моҳика кардаган, анихтараш як об задаган, хоқ кардагӣ неста. ҳолати мошина бинед, кузуфоша бинед чӣ хел тоза аст бардаро. касе мошини тоза хушрӯ мегирам гӯяд, марҳамат ин вариант барои шумо аст. аз рӯи винко тамом якта крилоч задагӣ бас тамом. винкода мемонам, ҳатман занед бинед, худатон бардарҷонои ман бохабар шавед. марҳамат, ҳолати салон, оҳо салончаша бинед чӣ хел хушрӯ бардар. салони беҳад хушрӯ, аз ҳама салони хушрӯ ин аст. салони сиёҳ ин инҷош бардарҷонои ман хеле ҷигарӣ мешавад бардар. салони мандарин ҳам мегӯям ки хеле салони ҷигарӣ аст. беҳад салони хушрӯ аст бардарои ман. вақт ҳолати мошинча худаш маълум аст. қати одам гап мезанад. сидени лифт памяти сидени винко 2014 моҳи 07 бас 15 ҳам ҳисоб кунем мешавад. мумкин 15 барорад винко зиндага. салона бинед бардарҷонои ман чӣ хел хушрӯ аст. о ана кондитсионер чош ях ошибка надорад. 134,000 мил пробег дорад, родной пробеги худаш аст. хуб обогрев сидени, вентиляция зери, инҷа ягон 15 сум дига танга ҳам дорад. кондитсионер чош гуфтем ях старт стоп дорад бардаро. торпедоша бинед чӣ хел хушрӯ, лабовоиша ягон хел трешини надорад. хайр дору марҳамат кунед, насрочни варианти беҳтарин дач слепих зон ҳам дорад бардаро. неки бардарҷонои ман гибридоша худатон медонед чӣ хел аст. нарху навош қимат аст. ракавинкачошам ҷамъ мешавад. рестайлинг аст. фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бардарҷоно. бо канали Авто Дубай таҷиб бошед. аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошинаи ба таби дили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. бай аст. ташаккури зиёд. бародарҷонои ман тамошо кунед, барои шумо срочно нархи беҳтарин кати BYD E2 соли 2024 моҳи 05 будааст. 50,000 километр пробег кати. запас худ медонед худатон 405 410 километр аз запас худаш. нархи 112,000 сом срочни успед кунед. бачакҳои бохтар овардаган бардарҷоно 120,000 рости гап фтесодагӣ будам. гуфтем барои подписчикои мо агар қадр дошта бошад ягончи арзонтар монед. хай гуфтам майли як рӯза дита сета ҳар рӯз мошин мебиёрам бардаро. нархҳои беҳад арзон мемонем бардарои ман. худоро шукр ҳар рӯз савдо мекунам мерам. барои ҳамин марҳамат охирин нарх срочно касе успед кард бурд кард бардаро 112 без савдо охирин нарх. ҳама хел нака барои подписчикои Авто Дубай, барои пешравии Авто Дубай гап надорам акаҷоина. дидед нархҳои беҳтарин бардаро успед кунед. ҳуҷҷат дорад чиқа? ҳуҷҷатош на бо солона даст мегиред бардарои ман ҷингаз ка такси зада мегардед. варианти беҳтарин нархи беҳтарин успед кунед бардарои ман. касе гирифт якта ташкили қарздоринам. Е2 аз хайр доро бардаро кузуфош тоза кор надорад. мебинам ро камбудӣ бинам ҳатман гап мезанам. балоношам нав даст бардаро. балончошам дар ҳолати хуб аст. дараш кушода намешудааст. дара кушои дара кушода намешуду. кушода мешуду дараша мекушем бардаро. карта китене хел бекунӣ бо. халиташ канӣ. дора калича. ина ҳолати салон карта доштааст бардарҷоно. ина карта кити бардаро. дидед? исключен доступ 52,000 километр пробег доштааст. ҳолати салончош хушбах аст. хайрдоро марҳамат, срочно бай аст. лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед.